як подавон духтар ба як мини миллионери компания чӣ гуна ман ба ин рӯзо расидам. дар ҳаёти зиндагӣ се чизи асосӣ ҳаст: мақсади асосӣ гузоштан, орзу кардан ва амал. Амал роли асосия бозӣ мекунад. Саросима шудан дар кор нест, ҳар рӯз ба ҳар фикру хаёл андохтанам дар кор нест. мақсадҳои асосӣ наистан дар кор ва бизнеси худро оғоз кардан дар кор. ҳангоме ки ман ба компания омадам, ҳеҷ хеле директори пешрафта набуд. дар компания набуд директори пешрафта. ман найдам дунягом тоҷика ки дар сомонаҳои интернетӣ ҳама ҷо паҳн шудагӣ бошад ё ин ки ба кор даъват карда бошад. ман шахсе ҳастам ки аз занҳои тоҷик якумин шахсе ки дар сомонаҳои интернетӣ роҳи бизнеси фабрика паҳн кардам. ва ман намедонам шумо чӣ хаёл қабул мекунед. аз ҳама кори осон именно барои шахсоне ки дар дарони хона мешинанд, дар пешаки фарзандашон, пеши оилашон, шавҳаршон тариқи телефон бизнеси худшонам пеш мебаранд. барои ин танҳо ман барои шумо кӯмак карда мерасонам. агар шумо занги ман зани бо мақсад бошед, ягон баҳона наҷӯед. баҳона проблемаҳои моро ҳал намекунад. марҳамат, ба рақамҳои ман муроҷиат кунед ва ҳамроҳи ман кор кунед.